салом дӯстон, дар чемпионати Аврупо мо шоҳиди бозии даври дуюми марҳилаи гурӯҳӣ дар гурӯҳи охирин шудем ва бозиҳо албатта ҷолиб буданд. Баъд аз бозиҳои имрӯз гурӯҳи марг ҳам маълум шуд. Тасаввур кунед, дар як гурӯҳ 4 даста сеимтиёзӣ доранд. Руминия, Белгия, Словакия ва Украина дар даври чорум барои 3 рохат мубориза мебаранд ва агар ду бозии охир ҳам мусовӣ хотима ёбад, ҳамаи дастаҳо 4 имтиёзӣ хоҳанд дошт. То он вақт фурсат зиёд аст. Ҳоло мо аз бозиҳои гузашта каме ёд мекунем ва хабарҳои муҳими олами трансферӣ низ бояд пешниҳод шавад. лайки қиматбоҳои худро гузоред. мо бошем сар мекунем. дӯстон, Евро 2024 дар ҷӯшу хуруш аст ва моро то рақобатҳои беҳтарин мунтахабҳо интизор мебошанд. Швейтсария барои ҷои якум бо Олмон рақобат мебандад. Шотландия во мехӯрад бо Венгрия. Албания кӯшиш мекунад аз Испания хол ба даст орад. Дар бозии марказии ин гурӯҳ Хорватия бо Италия рақобат мебанданд. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро мунтахабҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. нахуст дар гурӯҳи F Чехия ва Гурҷистон ба ҳам омаданд. Мунтахаби Гурҷистон дар Еврои нахусти хеш ахиран якумин хол ба даст овард. Дар бозии дуввум ҳам бахт ба ҷониби чехҳо омад накард, зеро бозам ин даста пирӯз шуда натавонист. Дар бозии зидди дастаи Роналду дар сониҳаҳои охири рақобат мусовиро аз даст доду зидди гурҷиҳо бошад, ҳарчанд миллион зарба ҷониби дарвоза зад, вале танҳо як гол заду халос. Аз дастаи Гурҷистон бошад, бозам Жорж Микаутадзе голзанӣ карду ин навбат аз пеналти муваффақ шуд. Вале дар мавриди чехҳо оиди ҳамла гапҳо зиёданд. Дар умум ин даста 27 зарба ҷониби дарвозаи Мамарашвили зад, ки 12 тоаш рости дарвоза буд. Вале чӣ тавре медонем, танҳо як голи чехҳоро дидем, ки онро Патрик Шик ба сама расонид. Дигар ин даста ба пирӯзӣ расида натавонист. Ин натиҷаи мусовӣ албатта ба фоидаи туркон аст. Дар омади гап, Туркия аз Португалия бо ҳисоби бузург шикаст хӯрд. 3 голи беҷавоби португалиён ба дарвозаи туркон албатта ин тими фаворитро аз зинаи аввал ба плей-офф бурд. муҳимияти ин бозӣ аз ҷониби дигар он буд, ки гузашта ва ояндаи Реал Мадрид дар Сигнал Идуна парк ба ҳам омаданд. Гап албатта ки сари Роналду ва Арда Гюлер меравад, ки баъди ин бозӣ яке аз майдон хандон рафту дигаре нолон. Аслан ин бозӣ Роналду хасисӣ ва эгои бузургро як тараф гузошту вақти голи сеюм як ассисти олие ба Фернандеш равон кард. Аслан дар чунин ҳолатҳо Роналду худ зарба мезанад, вале ин навбат ӯ барои Бруно имкони голзанӣ фароҳам овард. Ин буд, ки баъди пирӯзии 3-0 Роналду беҳтарин бозингари дидор эътироф гардид. Бо як ассисти худ рони таърих сохт. Бале, чӣ хеле ки дарк кардид, ӯ аввалин нафаре шуд, ки дар 39-солагӣ дар ҷоми Аврупо паси голӣ дод. Лекин мухлисон интизори голҳои криш ҳастанд. Аз ҷиҳати дигар, Португалия ҳамчун даста хеле қавӣ метовад ва метавонад чемпион ҳам шавад. Мунтахаби Туркия бошад, то ҳол имкони баромадан аз гурӯҳро аз даст надода, дар бозии охирин муқобили Чехия метавонад корҳоро садфоиза ҳал кунад. бозии сеюм аз гурӯҳи дигар буд ва он ҷо Белгия ҳолати худро беҳтар кард. Лукаку ва ёронаш Руминияро, ки дар даври аввал бар Украина ғолиб омада буд, бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. Акнун дар ин гурӯҳ ҳамаи дастҳо сехолӣ доранд. Агар дар даври сеюм ҳардуи ҷуфт мусовӣ кунанд, 4 даста 4 холӣ хоҳанд дошт. баъд ҳисоби китоб карда мешавад, ки кадом дастҳо ба плей-офф рохат мегиранд. ҷоми Аврупо барои ҳамин шояд аз Копа Америка ҷолибтар аст. хабари ниҳоят муҳим ва қобили таваҷҷӯҳ аз олами трансферӣ бошад он аст, ки сарвони Реал Мадрид роҳ самти Арабистони Саудӣ пеш мегирад. дар ин бора худи Фабрицио Романо қалам тез карда аллакай навиштааст. Романо эълон мекунад, ки капитани Бланкос Начо чун агенти озод ба сафи Алкадасия мепайвандад. ин трансфер ҳам албатта баъди оне сурат гирифт, ки Начо аввалин маротиба чун капитан ҷоизаи Лигаи Чемпионҳоро дар варзишгоҳи Уэмбли тори сар бардошта буд. ногуфта намонад, ки рӯзи 1 июн Реал Мадрид дар финали Лигаи Чемпионҳо Боруссия Дормундро шикаст дода буд. худи Начои 34 сола аслан зодаи шаҳри Мадрид буда, аз соли 2001 то соли 2024 дар системаи Мадрид аз академия сар карда, то ба ҳайати асосӣ роҳи тӯлониро тарк карда буд. ин марда, ки хуб як замон дучори касалии диабет ҳам шуда буд ва метавонист ба пуррагӣ аз футбол канор равад, вале ахиран вобаста ба муборизаҳо зидди мушкилоти хеш ба орзуяш расид. Начо бо Реал кулли ҷоизаҳоро зери даст гирифт ва акнун метавонад ба истироҳати бо фароғат ба мулки Арабиён равад.
возможности футболиеро ки Начо дар Еврофутбол дошта буд, на ҳар кас ба он расида метавонад. Даромади гап дар Евро 2024 бо Испания ҳам ӯ имкони олии гирифтани ҷоизаро дорад. Начои испанӣ агар чун бозингари собиқадор аз футболи бузурги Аврупо канор меравад, испании ҷавони дигар бо номи Вилямс нав ба саҳнаи футболи бузург қадам мезанад. Ин бозингари ҷавон баъди оне ки дар ду бозии нахусти Евро 2024 аз талант будани хеш садо баланд кард, аллакай дар бозор шӯҳратманд ва овозадор шуд. Аллакай чанд дастои аврупоӣ нисбати Нико Вилямс то Евро пайгир шуда буданд. Дар қатори дастои харидор акнун Челси ҳам шомил аст ки тибқи гуфтаҳо ҳанӯз соли гузашта мехост ӯро харидорӣ кунад. Он вақт бошад лондониҳо Палмеро гирифта буданд. акнун бошад Арсенал ва Ливерпул гузариши Никоро мавриди баррасӣ қарор медиҳанд. Ҳамзамон Барселона ҳам Вилямсро дар рӯйхати кӯтоҳи хеш барои харидорӣ қарор додааст. Ин бозингари испании 21 сола намояндаи тими Атлетик Билбао буда дар бозор 60 миллион евро нарх дорад. мавсими қаблӣ бошад ӯ 37 бозӣ гузаронид ва 8 гол ба самара расонид, 19 паси голӣ ирсоли ҳамдастагон намуд. Он омор ва таланте ки ӯ дорад албатта харидорони эҳтимолиро ба ваҷд овардааст ва хусусан баъди бозии Евро аз барои Нико давода дар бозор боз ҳам бештар мешавад. бошгоҳи собиқи клуб ҳамзамон диққатҳоро ба самти таланти ҷавони дигар кардааст. гап сари Арда Гюлер аз Реал меравад ки аллакай бо як голи зебо дар Евро ба дарвозаи Гурҷистон худро хуб муаррифӣ кард. дар Англия бошад худи сармураббии нави Ливерпул Арне Слот мехоҳад Арда Гюлерро дар сафи сурхон бубинад. даромади гап мавсими қаблӣ наздикони Гюлер аз вақти ками бозиаш дар майдон сахт норозӣ буданд, вале охири мавсим Дон Карло бештар ӯро ба майдон овард ва ӯ низ бо голҳо бозиро ҷамъбаст менамуд. инҷо низ гуфта мешавад ки нимҳимоятгари туркӣ метавонад аз барои вақтҳои ками бозӣ Реал Мадридро тарк кунад. Арда Гюлер аслан тобистони соли гузашта аз Фенербахчеи Туркия бо арзиши 20 миллион евро ба сафи Реал омад ва қисмати бештари мавсим ба хотири ҷароҳат машғули тавобат буд. ин бозингари 19 сола ки арзиши 30 миллион евро дорад, мавсими қаблӣ дар Омон 12 бозӣ дошту 6 гол ба сама расонид. бо вуҷуди чунин шумораи ками бозиҳо албатта омори бад надорад ва боз метавонад голҳои бештар занад. дар мавриди трансфераш агар ягон гап илова кунем, ба назарам гузариши пурра ба Англия амалӣ шуда наметавонад, вале дар мавриди иҷора тахмин задан мумкин аст. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.